دامنی замини падарон боби панҷум. мардони колхоз ҳама бо каланҳои худ дар сари ҷӯи калон ки аз канал об мегирифт ҷамъ омада мунтазири раис буданд. идрис дар миёни давра истода хоҳишмандонро фол медид. ӯ дасти як ҷавони қаротигинро гирифта ба чашмонаш рост нигоҳ карда гуфт: бобоҳои ту асилзода гузаштаанд. аспҳои шумо аз охурҳои баланд ем мехӯрданд. модарат занаки баақл буд, лекин шубҳаи мардум беасос. ту дар ҳақиқат аз падари худ шудаӣ. баъзеҳо ҳиқ-ҳиқ хандиданд. худат чӣ? кани худатро як фол бин, талаб кард марди дигаре. чӣ шумоён то ҳанӯз аз шарҳи ҳоли ман бехабаред? бо тааҷҷуб пурсид Идрис. ман дар соли Бақар дар қишлоқи Сиполинги дараи Ясман, райони Ҳоид, яъне дар кӯҳистони машҳури Қаротегин, аз камари падари қонунии худ ба дунё омадам. аммо дар қишлоқи мо як одат ҳаст, ки мардон аз бачаҳои худ дида, бачаҳои ҳамсояро бештар дӯст медоранд. шояд баъзан онҳо аниқ намедонанд, ки кадоми ин бачаҳо аз худи онҳою кадомашон не. ана ҳамин тавр маро низ мардони ҳамсоя аз падари худ зиёдтар дӯст медоштанд. аз ин нақл дигарон завқ бурда механдиданд ва ҳар гуна нидо мекарданд: намур Идрис, умрат дароз бод, забонатро ғунда газад Идрис. Идрис аз хандаву нидоҳои мардум рӯҳ гирифта тарҷумаи ҳоли худро давом медод. рӯзе воқеаи аҷибе рӯй дод. ман бо писари ҳамсояамон, ки теша ном дошт, ҷанг карда бинии ӯро хуншор кардам. аҷибаш ин, ки падари теша тарафи маро гирифта писарашро зад, ки чаро бо Идрис ҷанг кардӣ? вай акаи худат кӯ? падари ман бошад, тарафи тешаи бинипӯчуқро гирифта ба буни гӯшам як торсакии обдор фуроварда гуфт, ки теша додари худат, чаро вайро задӣ? мардон чапак зада механдиданд. падари теша ту бар ин бинидароз буд? пурсид яке аз сомеон. ба ҳар ҳол ту бар ин хунукрӯ набуд, ҷавоб дод Идрис. сомеон боз чапак заданд. бачаҳо хаб кунед, Идрис нақл кун, гуфт кадоме. нақл кун, ки падари туро зани ҳамсоя чӣ хел аз босмачӣ пинҳон кард? пурсид ҷавони қаротегинӣ. Идрис хандиду риши ғулии сиёҳашро сила карда гуфт: хайр, биёмон, бечора падарам дар қабраш роҳат кунад. нақл кун, мо дар ҳаққи падарат дуо мекунем, гуфт ҷавоне. майлаш, бачаҳо, гӯш кунед, розӣ шуд Идрис. падари тешаро як шаб босмачиҳо омада сар бурида рафта буданд. як шаби дигар падари ман ҳам ба хона барнагашт. бечора модарам шаби дароз нахобида гирья мекард. сипас саҳари барвақт барои об кӯча барояд, ки як мардак давида ба хонаи ҳамсоя медарояд. ин мардак кӣ бошад? фикр мекунад модар. дӯст бошад ё душман бошад? ва кӯза ба даст ба хонаи ҳамсоя мегузараду шавҳари худро дар оғӯши модари теша мебинад. ин чӣ гап? мепурсад ӯ бо ғазаб. ин касро босмачиҳо сур карданд, ман дар хона пинҳон кардам, гуфта ҷавоб медиҳад ҳамсоязан. падарат хурус будааст, хитоб намуд касе. бигӯ, ки модарат баъд кӯзаро ба сари кӣ зад? луқма партофт ҷавони қаротегинӣ. модарам кӯзаи дасташро ба сари ҳамсоязан мезанаду худашро ба оғӯши падарам партофта гирья мекунад, ки хайрият туро босмачиҳо накуштаанд. мани сарсахт бе ту чӣ кор мекардам? сомеон ба мавҷ омада чапак мезаданд ва бо ханда нидоҳо мекарданд. ҷои модарат ҷаннат бошад Идрис. илоҳо туро аз забонат овезанд Идрис. ҷавони қаротегинӣ ба миёна даромада ҳамаро хомӯш кард ва аз Идрис хоҳиш намуд, ки тарҷумаи ҳолашро давом диҳад, мактабхонӣ ва зангирии худро нақл кунад. биёед бачаҳо бас кунем, гуфт Идрис. боз ягон вақти дигар нақл мекунам. шерякош, биё ноз накун, гуфта як марди деҳқон овоз баровард. ба даҳонат асал, кани нақл кун, гуфт ҷавони дигаре.
идрис телпаки пӯсти барагинашро ба даст гирифта, сари тоза тарошидаашро як хормол карда, телпакро аз нав пӯшид, вале ҳанӯз майли нақл кардан надошт. идрис, нақл мекунӣ ё дасту поятро баста ба оби канал партоем? пӯписа кард марде. аз ин ба шумо чӣ фоида? гуфт идрис. ман ҳам шумо бар ин аз беақлиам бесавод шуда мондам ку. Ку нақл кун набошад, гуфт ҷавони қаротегинӣ. мулло ба ту чӣ гуфт? идрис дид ки то нақл накунад, бачаҳо ба ҷону ҳолаш намемонанд, ба гап даромад. дар қишлоқи мо дер вақт муаллим набуд ки ба мо бачаҳои гарданшикаста хату савод ёд диҳад. баъд аз куҷое як муллои манқаро ёфта омаданд ки ба ҷои алиф бинияшро дошта аниф мегуфт. як рӯз маро ба пешаш шинонида гуфт ки аниф навис. ман анифаш чӣ бошад гуфта ба шарикдарсонам нигоҳ карда будам ки муллои манқа ба калам як чӯб заду гуфт ки бинияшро дошта талаффуз кард идрис. ман ба ту аниф навис гуфтаам. зарби чӯби мулло ҳамто буд ки аз чашмам алав парид. ман он гоҳ дандон ба дандон монда тоқат кардаму сипас ба рӯи ҳавлӣ баромада дидам ки хари мулло ҳангас мезанад. дар ҳамин ҷо калам кор карду аз муллои бераҳм роҳи чихел ниқор гирифтанамро ёфтам. давида ба хона рафтаму корди падарамро оварда шарт думи хари муллоро бурида партофтам. дар кӯҳистон медонед ки одам агар ё фоҳишабоз бошад, думи харашро бурида мераванд. ана ҳамин тавр, бародарон, ин муллои манқа ҳам аз қишлоқи мо қаҳр карду рафт ва мо ҳама бесавод шуда мондем. ғам нахӯр идрис, ҳар чӣ қадар пул ёбӣ худам шумурда медиҳам, гуфт ҷавони қаротегинӣ. ҷура, аз ин нақлат мазза накардем. ягон нақли дигар кун, хоҳиш кард касе аз сомеён. бачаҳо, хаф кунед, раис омада истодааст, тарсон идрис, то ки ҷони худро аз нақли нав муваққатан бошад ҳам халос кунад. не ҷура, то як нақли дуруст накунӣ, мо туро хаб намемонем. боз пӯписа кард он марди шилқин. бачаҳо, ба ростӣ раис омада истодааст, гуфт ҷавони қаротегинӣ. ҳама ба сӯи қишлоқ нигоҳ карда диданд ки раису диловар пеш аз қафои онҳо аброру амаки ҷамолбек меоянд. ҳанӯз онҳо наздик нашуда, ҷавони қаротегинӣ ба идрис гуфт: мусичаи бегуноҳро як фол намебинӣ? фоли вайро ман кайҳо дидагӣ бепарвоёна, ҷавоб дод идрис. вай ҳеҷ вақт ба аҷали худ намемурад. барои чӣ? пурсиданд аз ӯ. барои он ки қисмати ин ҷавонмарг ҳамин аст, ҷиддӣ гуфт идрис. нусратхоҷа ба ҳама салом дода аҳвол пурсид. аз дӯст як ишорат, аз мо бо сар давиданд, гуфтанд, ҷавоб дод идрис. шербачаҳо ҳама ба амри шумо тайёр, раис. боракалло, мардони майдон, шод шуда гуфт раис. кани каландатро ба ман деҳ чӣ, идрис? нусратхоҷа каланди калонро бардошта ба сари ҷӯй рафт ва бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта як каланд зад. ин рафтори ӯ ба диловар хеле хуш омад. раис ба одамон чӣ кор карданро ёд доданро медонад. аз дил гузаронд ӯ. аввал ки худаш сар мекунад, дигарон албатта аз қафояш мераванд. аммо раис каландро хеле ба зарб зада буд ки он чуқур даромада ба хоки сернам бардоштан душвор шуд. раис каландро бо зур бардошту хокро ба лаби ҷӯй партофт, вале дубора ба каланд задан ҷуръат накард. идрисро ҷиғ зад. ту ҷавонтарӣ, кани сар кун. мебахшед ку раис, гӯё дасту по хӯрда гуфт идрис. ҷиянам аз ман ҳам ҷавонтар аст. ӯ ба аброр ишорат кард. аброр гӯё ки дар зери пояш мор дида бошад, худро як қадам ба қафо кашид. мардум қоҳ-қоҳ зада хандиданд. диловар беихтиёр пеш рафта аз дасти раис каландро гирифт.
дами каланди калони якманӣ дар нури офтоби пагоҳӣ ҷило медод. ҳама кунҷгоҳона ба рафтори Диловар нигоҳ мекарданд. кани паҳлавони шаҳрӣ чӣ кор мекарда бошад? онҳо аксар албатта намедонистанд, ки Диловар дар истгоҳи борфарории Тошканд халтаҳои 100 килоиро аз вагон ба як дасташ бардошта мефаровард. Диловар шитоб накарда ба даруни ҷӯй даромад ва аввал барои вазни каландашро санҷидан ду лаби ҷӯйро кам-кам лабшон зада хокашро ба даруни ҷӯй рехт. сипас каландро монда қоматашро як рост гирифту кафи дастонашро бо оби даҳонаш нам карда аз нав каландро ба даст гирифт. ва ин дафъа ӯ каландро чунон бо зарб зад, ки дӯли экскаватор бар ин хоки сернамро бардошт ва онро чунон дур партофт, ки аз лаби ҷӯй ба масофаи 1.5-2 метр рафта афтод. акнун ӯ бетанаффус кор мекард. ва мардони дигар ҳар бор ба як зарб каланд зада ба як андоми хушрӯ хок гирифта партофтани ӯро бо ҳавас тамошо мекарданд. кам машав додар, хитоб намуд амаки Ҷамолбек. ин таҳсини дӯстона ба ғайрати Диловар ғайрат зам мекард ва ӯ чунон ҳис мекард, ки дастонаш гӯё монанди мокӯ худашон ба каланд озод рафта меоянд. гӯё ки каланд ҳеҷ боре надораду фақат нигоҳи кунҷковонаи мардони бегона каме хиҷил мекард. акай раис, гуфт Идрис, агар дута ҳамин хел меҳмон биёяд, барои замингардонӣ ба мо трактор дар кор намешавад. боракалло меҳмон, ба кори Диловар мафтун шуда гуфт як марди дигар. бародарон, додарамон Диловар бисёр меҳмон нагӯетон, гуфт раис. мабодо ки ба дилашон сахт расад. ман ба шумо бо ифтихор эълон мекунам, ки Диловар аз ҳамин рӯз эътиборан аъзои ҳақиқии колхози мо мешавад. колхозчиён баробар чапак зада Диловарро табрик намуданд. аммо Диловар ба чизе парво накарда ҳанӯз ҳам каланд мезад. вай кайҳо боз кори деҳқониро пазмон шуда буд. қувваи бозувони худро ба куҷо сарф карданро надониста мегашт. бинобар ин ҳоло меҳнати сахти дастӣ ҳам ба вай лаззате дошт. амаки Ҷамолбек бо хоҳиши Диловар як каланди зиёдатӣ оварда буд, ки онро ба Идрис дод. ин чӣ дар кор? гуфт ӯ. ману Диловар ба як каланд кор кардан мегирем. он чӣ ки ту мехӯрӣ ба шиками вай намедарояд кӯ, гуфт амаки Ҷамолбек. ҳеҷ гап не амак, мо минбаъд пеш аз хӯрдан ба ҳам мебинем. агарчи исту бистат устухони хушк аст, лекин дар гап устухон надорӣ, шӯхӣ кард амаки Ҷамолбек. вой амакҷон, аз устухон гап накушоед, ки Аброр дандонашро соида истодааст, гуфт Идрис. мардон боз пиқ-пиқ зада хандиданд. Аброр мусичаи бегуноҳ аст, ба вай забон нарасон. барои тафсонидани бозори ханда луқма дод ҷавони қаротегинӣ. медонам, ки ҳардуи шумо ҷураҳои хубед, гуфт Идрис. кал додари кур мегӯянд. акаи Идрис, гуфт ҷавони қаротегинӣ, гапат маъқул. шояд мо калу кур ҳам бошем, лекин ҳоло мардум дида истоданд, ки кадоми мо аз каланд меларзем. аброру ҷавони қаротегинӣ чапак заданд, вале касе нахандид. раисако, ба Нусратхоҷа муроҷиат кард Идрис. шумо гапи ин ҷиянҳоятонро шунидед? майлаш, ман бо ҳаминҳо баҳс-мабаҳс мекунам. биёед ба мо баробар норма тақсим карда диҳед. бисёр хуб, гуфт Нусратхоҷа. ман ба ҳама баробар 50 қадамӣ норма медиҳам. вай аввал ба Диловар 50 қадам шумурда партофт ва баъд ба дигарон ҳам бо навбат норма ҷудо карда дод. Идрис дар мобайни Аброру ҷавони қаротегинӣ афтода, ӯ ҳар замон номаълум ба сӯи онҳо нигоҳ карда мемонд. Аброр ба обу арақ ғутида каланд мезад, аммо кораш ҳеҷ пеш намерафт. бисёр асабӣ ва дар ғазаб буд, ки
барои чӣ раис вайро имрӯз аз аробакашӣ гирифта ба дасташ калан дод? асло фаҳмидан намехост, ки Нусратхуҷа ба ин кор маҷбур буд. Набошад, колхозчиёни дигар, хусусан Идрис бар инҳо дарҳол ба ӯ таъна мекарданд, ки ҷияни худро аз ҳашар озод кард. аброр ба ин тарафи нозукии масъала аҳамият намедод. Вай бо ақли худ чунин фикр мекард, ки Нусратхуҷа чаро ин қадар аз мардуми авоми зердасташ метарсад. модом ки ӯ бо худи раиси комиҷроя Урунов ошно бошад, пас чӣ парвои инҳо дорад? Идрис бар инҳоро ҳар чӣ зудтар аз колхоз зада пеш карда, хотирҷамъ карда намешавад? ҷавони қаротегинӣ, ки хам сар набардошта калан мезад, ҳашҳашкунон нафас мекашид. маълум буд, ки ҳашар ба вай душворӣ мекунад. аммо вай, ки бо Идрис даҳанкалонӣ карда буд, медонист, ки агар мусобиқаро бой диҳад, Идрис дар байни мардум шармсор мекунад. вай маҷбур буд, ки ҷон ба сахтӣ дода обрӯяшро нигоҳ дорад. аз ҳар сеи инҳо фақат Идрис бепарво буд, зеро вай ба қувваи худ боварӣ дошт. медонист, ки рақибонаш ҳарду якҷоя ба як норма зур зананд ҳам аз вай гузаштан наметавонанд. вай фақат бо чолокиву дасту бозуи Диловар ҳавас мекарду бас. дар байни мардони колхоз ягона касе, ки аз вай зуртар бошад, ҳамин Диловар аст. Диловар нормаи худро буд карда, каланро ба китфаш партофту аз пеши Идрис гузашта, монда набошед, гуфт. саломат бошӣ, додар. қоматашро рост гирифт Идрис. вай аввалин бор ба Диловар ту гуфта гап мезад. ман афсӯс мехӯрам, ки бо ту баҳс накардам. ҳоло аллакай ба ёрӣ меомадӣ. шарти баҳс ҳамин тавр бошад, хандид Диловар. ман бо амаки Ҷамолбек баҳс кардагӣ. умрат дароз бод, додар. ба амак ёрӣ деҳ. розӣ шуда гуфт Идрис. ман ин ҷо ду ёрдамчии фарбеҳак дорам. ба Аброру ҷавони қаротегинӣ ишора кард ӯ. дар хӯрдан наҳангу дар кор бузи ланганд. ҳой, акаи Идрис, гуфт ҷавони қаротегинӣ. аз пода пеш ҷанг накун. ҳоло ту қатъи Аброр бояд ба ёрии ман оед. Диловар ба муноқишаи онҳо эътибор надода, ба назди амаки Ҷамолбек рафта, дид, ки ӯ хеле монда шудааст. амак, шумо акнун камтар дам гиред, боқимондааш тани ман. амаки Ҷамолбек розӣ нашуд, ки Диловар ба ҷои ӯ кор кунад. мулоҳиза мекард, ки вай ба ҳар ҳол меҳмон аст, вале Диловар ӯро ба ҳолаш намонда аз ҳашар озод кард. шумо, амак, беҳтараш барои бачаҳо як чой биёред. раис пайи ташкилии чой рафта буд, вале дер боз аз вай дарак набуд. бинобар ин аксарият таклифи Диловарро тарафдорӣ карданду амаки Ҷамолбек барои тараддуди чой ба қишлоқ рафт. аброр ҳам, ки шоҳиди ин гуфтугузор буд, ногаҳон дар дили вай нисбат ба Диловар нафрату адоват бедор шуд. вай худро дар назди мардум нағз нишон дода обрӯ гирифтанист. коре карда дили амаки Ҷамолбекро ба худ гарм кардан мехоҳад. яъне ки ба адолат дилкашолӣ дорад. бо духтар ҳам гап гирифта гап медиҳад. саҳар акка қанд нахӯрда ҳардуяшон пичир доштанд. не, набояд Диловар он паризодро аз дасти ман зада гираду ман даҳон воз карда истам. қатъӣ қарор дод Аброр. ман то ки зинда ҳастаму рамақе дар ҷон дорам, ба ин нияти Диловар розӣ шуда наметавонам. ҳой, Аброрхуҷа, хитоб намуд Идрис, ки нормаашро буд карда буд. аҳвол чӣ хел? мусичаи амакаш ёрӣ диҳам? аброр, ки то ҳол ғарқи хаёлҳои бесару сомон буд, овози Идрисро шунида ҳушёр шуд ва писханди ӯро дида боз ба ғазаб омаду ноилоҷ заҳрхандае карда гуфт. раҳмат, ман бо шумо баҳс накардам. аввал ба ҳамшаҳриятон ёрӣ диҳед. ҳамшаҳр ба ҷавони қаротегинӣ муроҷиат кард.
поятро худат мебардорӣ ё ин ки остин барзада ба паҳлӯят дароям? Саломат бош, гуфт ҷавони қаротегинӣ аз кор сар бардошта. То ҳамин рӯз касе пои маро набардоштааст. Ман худам ҳалол карда одат кардагӣ. Боракалло ҳамшаҳр, хурсанд шуда гуфт Идрис. Ман пагоҳӣ фол дида гуфтам ку дар ҳақиқат ту писари падарат ҳастӣ. ҳамшаҳратро дар ҳиҷолат намемонӣ. лекин ба ин мусичаи бегуноҳ чӣ мегӯӣ? Ин ҳам ёрии маро намехоҳад. ин хел бошад, ту камтар нафасатро рост гир, баъд ба мо ягон нақли хуб мекунӣ, гуфт ҷавони қаротегинӣ. Майлаш, ман розӣ, ҳалимона ҷавоб дод Идрис. Афсӯс, ки аз раису амаки Ҷамолбек дарак нест. ӯ як баландии аҷриқзорро ёфта якпаҳлӯ дароз кашид. Диловар нормаи амаки Ҷамолбекро ҳам қатори дигар колхозчиён канда ба охир расонду ба назди Идрис омад. Сахт монда шудӣ? Пурсид Идрис. Не, чандон не, гӯён Диловар ба болои хасу хошоки нимхушк ҳарду зонияшро ба оғӯш гирифта нишаст. аз тарафи қишлоқ раису амаки Ҷамолбек намоён шуданд, ки дар хурмаҳо ҷурғоту дар халтаҳо ҷавотии гарм ва дар чойҷӯшҳои калон чой меоварданд. чойро дар ҳамин ҷо ҷӯшонем намешуд? Пурсид Диловар. дар ин ҷо оби софро аз куҷо меёбӣ? Суол дод Идрис. оби каналро такшон накарда нӯшидан мумкин не. нисфаш хоку тилло. оё ту медонӣ, ки дарёи Вахш аз ҳама дарёҳо лоиолудтар аст? лекин оби Вахш шифобахш аст. дар таркибаш тиллои бисёре дорад. ҳо, гуфт Диловар як ҳамёза кашида. ин тавр бошад, колхозамон ба зудӣ бой мешавад. колхозамон ҳозир ҳам камбағал нест, гуфт Идрис бо ифтихор. соли гузашта дар 25 гектар замин пахта кишида будем. имсол ба 40 гектар пахта мекорем. боз гап-гап ҳаст, ки худи ҳамин сол 50 гектар замини нав мекушоем. колхоз фақат пахта мекорад? Пурсид Диловар. Не, гуфт Идрис. колхоз ҷав, гандум, ҷуворӣ ва юнучқа мекорад. лекин даромади калонро аз пахта мегирад. мақсади асосӣ зиёд кардани замини пахта аст. аммо дар замини нав даррав пахта кошта намешавад, ё шур ё қамишзор. барои ҳамин 1-2 сол ҷаву ҷуворӣ ё макка мекоранд, баъд пахта. шумо кадом сол ба ин ҷо омада будед? мо ҳоитиҳо, гуфт Идрис. ба ин водӣ пеш аз омадани ҳукумати шӯро ҳам худамон ҳар баҳор омада дар ҳар ҷои аз қамиш холӣ ҷаву гандум корида мерафтему тобистон омада медаравидем. аз ин ҷо то ҳоит аз пакӣ 3 рӯза роҳ аст. дар кӯҳистон замини корам ниҳоят кам. замини андак дуруст ҳам соҳиб дошт. барои ҳамин деҳқонҳои камбағал ба ин тарафҳо омада ҷаву гандум мекориданд. вақте ки ин заминҳо ба ихтиёри колхоз гузашт, мо ҳоитиҳо низ ба колхоз мондем. аммо тирамоҳ бисёр касон бо раис гапашон напухта қаҳр карда кучида рафтанд. раису амаки Ҷамолбек чизҳои овардаашонро ба назди Диловару Идрис гузоштанд. раис аз баландӣ қисми аллакай кофташудаи ҷӯйро аз назар гузаронида қаноатманд шуд. агар баъди пешин боз як ғайрат кунем, ҷӯй тоза мешавад, гуфт ӯ. колхозчиён дар як дам ҳама дар оби канал дасту рӯ шуста ба гирди дастархон ҷамъ омаданд. иштиҳои ҳама карнай буд. онҳо ҷавотиҳои гармро ба ҷурғоти хурмаҳо ғӯтонида, лунҷҳояшонро пур карда мехӯрданд. дар сари дастархон фақат Аброр набуд, лекин ҳама ба гап хӯрдану овора шуда инро пайхас накарда буданд. инро вақте фаҳмиданд, ки ӯ аз тарафи қишлоқ аспсавор намоён шуд. Аброр аз пакӣ омада ба раис хабар дод, ки аз раён чанд кас омадааст. Урунов ӯро суроғ мекунад. ӯ боз гуфт, ки агроном Умархон низ ҳамроҳи онҳост. Диловарро мепурсад. ту барои чӣ рафта будӣ? Пурсид раис.
ман аспро об додан рафта будам, бо дили нохоҳам ҷавоб дод Аброр. раис ба амаки Ҷамолбек супурд, ки ба ҳашарчиён роҳбарӣ кунад. баъди чойнӯшӣ ба онҳо боз 50 қадамии норма диҳад. пойҳои амакам пойҳои шутур бар ин дароз дароз бисёр калон қадам мепартоянд, гуфт Идрис. ақаллан ба ҳамшарии ман розиқ месупуридед, ки буз бар ин пойҳои кӯтоҳ кӯтоҳ дорад. ӯ ба сӯи ҷавони қаротегинӣ нигоҳ карда хандид. акаи Идрис, гуфт ҷавон, худо гӯй, ки тақдири туро ба дасти ман насупоранд. агар ба дасти ман афтӣ, реши ғулиятро худат якта якта канда мепартоӣ. барои ҳамин мегӯянд, ки худо харро диду шохаш надод, гуфт Идрис. раис ва диловар ба сӯи идораи колхоз роҳ гирифтанд.